ассалому алайкум дӯстони азиз. созе нағзаин саломатиё хубай. даҳум дарвозаи корвон даем. духтаро тарафи тилло бозор нигоҳ кунед. дариҷа акция мерава рӯзи шанбе. ҳозир мерем аз наздик ман шумода нишон метиҳам, баъд мефаҳмонам ки чӣ акцияй. беҳад аксияи хуб мешава барои ҳавай духтаракое ки мехоҳанд харидорӣ кардан либосҳои мактабӣ. ҳам духтарона ҳам писарона аз анами аксия ҳатман истифода барен. рӯзи 24 август яъне рӯзи шанбе дар нуқтаи савдои алишоп даҳум дарвоза тарафи тилло бозор ноливои қатор. инам хеле кофта чӣ намуд кофтае мебинед. нигоҳ кунед хушрӯвай сарафанои новинка овардагианд. брук духтарӣ бачагӣ юбка сарафан ҳамаи чизшона рӯзи шанбе 24 август аз 24 август сар мешава акцияшон 50 сомон мекунанд. ина ҳози иҷада ҳамаша ми 120 100 150 сомон 80 сомон акция кардагианд. ана аз рӯзи шанбе бошад аз рӯзи 24 август бошад акция мешава. ҳамаи либосошон чи брук чи сарафан чи кофта ҳамаш нархошон 50 сомон мешава. нигоҳ кунед чӣ фасонай. аз синфи 1 то синфи 11 дараҷа шумо либос меёбен. ҳам духтарона ҳам писарона. инаи сарафаношона бинед ҳамаш новинкаяй бори навай. духтарако марҳамат метавонен дархост кунен заказ кунен доставка доранд. марҳамат духтарако инаи қисми болора бинед сарафанчико чанд модел омадагиай. ина диден духтаро одама бинед одам бисёрай барои авай якта ба якта нишон дода наметавонам борошона. лекин шумо биёен духтаро инами кофтачкора диден ози ами миу мода шидагиай ҳама гирифтестай. ина аз ами миу моделаш чанд намудаш дар анами магазини алишоп ҳастай. аз синфи 1 сар карда то синфи 11 нархошон ҳози бревен мисол 80 сомонай пага дига бревен 80 сомони акция шидагиай. нархи аслишон 100 я 120 будаг. лекин агар ки рӯзи шанбе равен аз рӯзи 24 август сар карда ино ҳамаш нархошон мешава 50 сомон. ина чӣ намуд кофтичка дар курайтона юбка дар кур бурук кирта чизе ки дар амин навор ҳастай духтарако нархошон мешава 50 сомон. ина юбкошона бинед чиха юбкаҳои бисёр доранд. ина кофтаҳоям ҳар хелаяй моделҳои юбкаам бисёрай. аз ҳисобе ки одам инҷа бисёр ба духтарако ҳар якташа ман натонистам ҷудо мисол навор гирифта шумода нишонтим. мана нигоҳ кунед инаи кофтачка якшам хушрӯ инҷа чанд кӯдак да пӯшондаиста будам беҳад зебанда беҳад танада хушрӯ шинаму зебо меиста духтарако метавонед ина биё брендтон мисол бинен дар кортон боша харидорӣ кунен. ина нигоҳ кунед духтарако чихе кофтачкаҳои фасон доранд. баъд брукои ваям бачагиам бисёр доранд. дар ин навор наомадай хушрӯ лекин шумо равен ҳама моделош брукам ҳастай. ҳам киртаи бачагӣ ҳам бруки бачагӣ аз синфи 1 то синфи 11 бемалол пайдо карда метавонед. калготкиёшон аз калготкиёшон арзонай 15 сомон чанд сомонай ҳам хелеай. хулас ина духтарако марҳамат. бозори корвон тарафи тилло бозор даҳум дарвоза ноливои қатор магазин.